ассалому алайкум тамошобинёни муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилооти ахборро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студио Ишаи Саттор. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷӣ Сергей Лавров, вазири мудофиа Сергей Шойгу ва муовини роҳбари маъмурияти президенти Федератсияи Русия Дмитрий Казакро ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон қарор доранд ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот маҷмӯи васеи масоили шарикии стратегии Тоҷикистону Россия мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо масъалаҳои рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ аз ҷумла масоили нишастҳои сатҳи олии дар пешистодаи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанберо муҳокима карданд. Дар вохӯрӣ ба ҳамаи ҷанбаҳои мубрами ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахшҳои низомӣ ва низомиву техникӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. Дар рафти суҳбат вазъи ҷории низомиву сиёсии Афғонистон мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҷонибҳо қарор гирифт. дар ин зимн оид ба вазъ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон мубодилаи афкор сурат гирифта барои пешгирии таҳдиду хатарҳо идомаи робитаҳо дар сатҳҳои гуногун ҳамчунин таҳкими ҳимояи сарҳадот зарур шумурда шуд. бегоҳии имрӯз президенти ҷумҳурии Беларус муҳтарам Александр Лукашенко барои иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенкоро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. ҳамчунин чанд лаҳза пеш президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим-Жомарт Токаев бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим-Жомарт Токаевро сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Владимир Норов бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба шаҳри Душанбе ташриф овард. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадрро намояндагони вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи муштараки шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, шӯрои вазирони мудофиа ва кумитаи котибони шӯроҳои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ баргузор гардид. гузориши Садриддини Сироҷиддин. дар кори ҷаласаи муштарак намояндагони баландпояи кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ иштирок доштанд ва дар он тибқи рӯзнома вобаста ба масъалаҳои ҳарбӣ сиёсӣ, вазъ дар Осиёи марказӣ, Аврупои шарқӣ ва амнияти дастаҷамъии минтақаи Кавкази созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва фаъолияти байниҷаласавӣ мубодилаи афкор сурат гирифт. сипас котиби генералии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас дар бораи омодасозии лоиҳаи барномаи мақсадноки байнидавлатии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба таҳкими қитъаҳои сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ва вазири корҳои хориҷии Арманистон Арарат Мирзаян оид ба самтҳои афзалиятноки фаъолият дар давраи раёсати созмони ҷумҳурии Арманистон маълумот дод. ҳайъатҳо лоиҳаи эъломияи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро ба мувофиқа расонида якчанд изҳорот аз ҷумла изҳороти муштараки кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар бораи вазъи Афғонистон, дар бораи ҳамоҳангсозии кӯшишҳои муштарак дар соҳаи амнияти иттилоотӣ ва мубориза бо кибертерроризм, оид ба талошҳои дастаҷамъона барои ҳалли вазъиятҳои буҳронӣ дар Шарқи наздик ва Африқои шимолӣ, инчунин оид ба тасдиқи уҳдадорӣ ба принсипҳои оинномаи Созмони Милали Муттаҳид ва таҳкими ҳамкорӣ барои таъмини риояи қатъии онҳоро ҳамоҳанг намуданд. аз рӯи натиҷаҳои ҷаласаи муштарак тақрибан 20 қарор қабул карда шуд.
қарорҳои қабулгардида ба тавсияи ҳамкории кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба масъалаҳои амнияти биологӣ ва такмили системаи омодагии якҷояи кадрҳои ҳарбӣ барои қувваҳои мусаллаҳ нигаронида шуданд. дар ҷаласаи муштараки шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, шӯрои вазирони мудофиа ва кумитаи котибони шӯроҳои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, инчунин қарори шӯрои амнияти дастаҷамъӣ дар бораи намояндаи махсуси дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба масъалаҳои ҳифзи сулҳ қабул гардид. ба иҷрои пайдарпайи раёсати Тоҷикистон аз рӯи принсипҳои бародарӣ, давомнокӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми андешаи ҳар як кишвари узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баҳои баланд дода шуд. қарор қабул карда шуд ки ҷаласаҳои навбатии шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, шӯрои вазирони мудофиа ва кумитаи котибони шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ нимаи аввали соли 2022 дар Арманистон баргузор шавад. дар охир нишасти матбуотӣ доир шуд ки дар он котиби генералии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас доир ба масъалаҳои баррасишуда дар ҷаласа ба хабарнигорони дохил ва хориҷи мамлакат маълумоти муфассал дод. ин ҳафта дар ҷумҳурии Тоҷикистон вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ баргузор мегардад. айни замон охирон корҳои омодагӣ идома доранд ва нафароне ки бо мақсади иштирок дар ҷаласаҳои ин ду созмони бонуфуз ба Тоҷикистон ташриф меоранд, аз беҳтарин шароит барои кору фаъолият ва фароғат баҳравар мешаванд. барои намояндагони воситаҳои ахбори омма, маркази матбуотии ҷаласаи сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва сарони давлатҳои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ташкил карда шудааст. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. симои имрӯзаи шаҳри Душанбе аз омодагии комили ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд баргузор намудани вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ шаҳодат медиҳад. дар ҷаласаҳои ин ду созмони бонуфуз бо иштироки бевоситаи сарони кишварҳо, созмонҳо ва намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ муҳимтарин мавзӯъҳои минтақа ва ҷаҳон мавриди баррасӣ қарор мегирад. барои дар сатҳи баланд гузарондани чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ омодагии комил гирифта шудааст. дар доираи баргузории ҷаласаи сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар шаҳри Душанбе доираи васеъи мавзӯъҳои минтақавию ҷаҳонӣ баррасӣ мегардад. Тоҷикистон пеш аз ҳама тавонистааст ки ҳамин муносибатҳои ҳамҷаворӣ, ҳамсарҳадӣ ва фарҳангию тиҷоратӣ ин давлатҳоро ба ҳам наздик биёрад ва ҳамчун як давлати марказӣ робитаҳои онҳоро устувор созад, мустаҳкам созад ва дӯстии байни ин давлатҳо халқиятҳоро ба ҳам наздик биёрад. ҷаласаи дар шаҳри Душанбе баргузоршаванда ба 20-солагии фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай рост меояд ва дар ин муддат созмон ба платформаи муваффақи ҳамкории бисёрсоҳавӣ табдил ёфт. иштироки фаъоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ҳадафи таҳкими муносибатҳои неки ҳамсоягӣ, равобити боэътимод ва дӯстона дар байни давлатҳои аъзо ва нозири созмони мазкур, инчунин таъмини амнияту оромӣ ва рушди устувори иқтисодӣ дар минтақаро пайгирӣ мекунад. омадааст дар консепсияи сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. Тоҷикистон яке аз таъсисдиҳандагони созмони ҳамкории Шанхай мебошад ва имсол раёсати ин созмони бонуфузро ба уҳда дорад. сиёсати созандаву сулҳҷӯёна ва иштироки фаъолона мавқеи Тоҷикистонро чун давлати соҳиби истиқлол дар арсаи байналмилалӣ тадриҷан баланд мебардорад. пеш аз ҳама шаҳодат аз он медиҳад ки давлати Тоҷикистон як давлати амн, босубот ва аз ҷиҳати иқтисодӣ рушдкарда ва мардуми бофарҳанг ва инсондӯст ва инсонпарваранд ки бо ҳамин муҳаббати инсонгароишон тавонистанд ки давлатҳои минтақаро ба ҳам биёрад. рӯзҳои 16 ва 17 сентябр дар Тоҷикистон якбора ду ҷаласаи сатҳи баланд вохӯрии сарони кишварҳои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай баргузор мегардад. барои инъикоси ҷаласаҳо дар доираи ин созмон ба Тоҷикистон аллакай намояндагони расонаҳои хабарӣ ташриф овардаанд. Тоҷикистон дар сархати бонуфузтарин расонаҳои дунё қарор мегирад. вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ аз ҷониби ҳудуди 500 нафар намояндагони воситаҳои ахбори омма инъикос карда мешавад. барои журналистон дар китобхонаи миллӣ шароити замонавӣ фароҳам оварда шудааст. рафти баргузории ҷаласа тавассути монитор намоиш дода мешавад ва журналистон иттилои саривақтиро дарёфт ва ба ҷомеаи ҷаҳон мерасонанд.
дар маҷмӯъ намояндагони воситаҳои ахбори умма аз беҳтарин шароит барои иҷрои рисолати касбӣ баҳравар мешаванд. Хизматрасониҳо баъди омӯзиши таҷрибаи пешрафта ба таври такрорнашаванда ба роҳ монда шудааст. имрӯз дар китобхонаи миллии тоҷикистон барои 700 нафар кормандони воситаҳои ахбори омма шароити хуби корӣ, компютерҳои нав ва ба интернети суръаташ баланд пайваст шудааст. ман ба эҳтимоми комил гуфта метавонам ки ин ҷонибёрии бонуфуз бори дигар шуҳрату шаҳомати давлатдории тоҷикон ва Тоҷикистони азизи моро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. баъди ба даст овардани истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар таъсис ёфтани созмонҳои гуногун ки ҳадафи онҳо таҳкими сулҳ ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд мебошад, нақши асосӣ гузоштааст. ин бошад ба обрӯи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ нуфузи бештар зам мекунад. тоҷикистон мизбони ҳамин гуна ташкилоти бонусуди байналхалқист ки дар он чорабиниҳои гуногуни ҷаҳони масъалаҳои гуногуни глобалии ҷаҳонро ҳал карданиянд. Тоҷикистон чун давлати соҳиби истиқлол ва узви комил ҳуқуқ дар тасмимгириҳои асосии созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ нақши муҳим дорад. ҷаласаҳое ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, тасмимҳои ояндаро дар ҳамоҳангӣ барои пешбурди фаъолият ва бартараф намудани мушкилоти имрӯзаи сайёра мушаххас мекунад. дар шаҳри Душанбе форуми соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ баргузор гардид. Иштирокчиён вобаста ба имкониятҳои сармоягузорӣ, рушди ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ изҳори ҳавасмандӣ карданд. гузориши Бобокалон Аминзода ва Баҳодури Қурбон. фазои мусоиди сармоягузорӣ, имконияти ташкил ва ба роҳ мондани фаъолияти густурдаи истеҳсолӣ ва дастгирии соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷа медиҳад. ин аст ки сол то сол робитаҳои тиҷоратии ҷумҳурӣ бо дигар кишварҳо басте мегардад. боз як имконияти фарроғ барои соҳибкорону сармоягузорон дар ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам омад. дар шаҳри Душанбе форуми соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ баргузор гардид. дар форуми мазкур ки дурнамои он равобити дуҷонибаи бисёрҷониба ва ҳамгироии кишварҳо ба сатҳи сифата нав мерасонад, роҳбарияти палати савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия, намояндагони вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорон ва сармоягузорони Тоҷикистону Россия иштирок ва гуфтушунӣ намуданд. ин чорабинӣ дар доираи иҷрои мувофиқҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Россия Владимир Путин баргузор шуд. У нас был непростой год, как для всего мира. Соли 2020 вобаста ба бемории COVID-19 на танҳо барои Тоҷикистону Россия, балки барои ҳамаи ҷаҳон соли душвор буд. Вале бо вуҷуди ин сатҳи ҳамкории иқтисодии мо дар ҳудуди 15% таъмин гардид. Нимсолаи аввал ин нишон дод ба беш аз 40% баробар шуд, ки баъдтар рушди ҳамкориҳоро таъмин менамояд. Соли равон аз ҷониби Тоҷикистон 119 лоиҳаи маблағгузорӣ дар соҳаҳои гуногун пешниҳод карда шуд. албатта баргузории ин чорабинӣ барои тақвияти минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод мусоидат менамояд. ҳайати соҳибкорони мо хеле зиёданд ва қариб аз ҳамаи минтақаҳои Федератсияи Россия мебошанд. натиҷаҳо назаррасанд ва умедворем ки дар оянда бо татбиқи лоиҳаҳои нави сармоягузорӣ ҳамкориро ба сатҳи сифатан нав мебарорем. мақсад аз роҳандозии чунин як чорабинии сатҳи баланд бо фарогирии доираи васеъ сармоягузорони соҳибкорони ҳарду давлат, албатта муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорони Россия мебошад. мустаҳкам ва тақвият бахшидани ҳамкориҳо дар самти тиҷорат, ҷустуҷӯ ва пайдо намудани шарикони нав, табодули таҷриба ва истифодаи самарабахши имконоти мавҷуда аз масъалаҳои асосии бизнес форум буд. Федератсияи Россия яке аз шарикони асосии тиҷоратии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва қисми зиёди албатта ин гардиши савдоро яъне воридоти молу маҳсулот аз Федератсияи Россия ташкил медиҳад. ташкили чунин гуна албатта чорабиниҳо ин албатта таъсиси корхонаҳои муштарак ва рушд додани содироти молу маҳсулоти ватанӣ ба бозори Федератсияи Россия ба ҳисоб меравад ва мо дар доираи он гуфтушунидҳое ки имрӯз бо ҷониби Федератсияи Россия гузаронида истодаем, мо маҳз албатта ба ин нуқтаҳо диққати шарикони худро аз Федератсияи Россия ҷалб намуда истодаем. инчунин мо албатта қайд намуда истодаем ки агар мо 5 соли охирро дар назар гирем, агар дар 5 соли охир корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ, корхонаҳои муштарак бо дигар давлатҳо албатта таъсис дода шудаанд ва мо махсус қайд намуда истодаем ки ҳоло низ
албатта вақт аст ки ширкатҳои федератсияи Россия ки иқтидори калон доранд имрӯз аз шароити имкониятҳое ки имрӯз дар мо фароҳам оварда шудааст аз он истифода баранд. вусъат додани ҳамкории иқтисодӣ ва ҳавасмандии ҳамаҷонибаро соҳибкорони ҳам Тоҷикистон, ҳам Россия ҷонибдорӣ мекунанд. ҳамкориҳо дар самти иқтисод мусбӣ, ҳадафҳои дуҷониба дар самти беҳдошт ва фароҳам гардидани шароити арзанда дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ самарабахш ва гардиши молу маҳсулот миёни давлатҳо назаррас арзёбӣ шуд. захираҳои энергетикиву табиӣ, истеҳсол ва коркарди маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ, сайёҳӣ, кӯҳнавардӣ ва дигар масъалаҳо дар ҷараёни бизнес форум пурра таҷассум ёфт. дар фарҷоми бизнес форум байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия созишномаҳои гуногун ба имзо расид. Бобокон Аминзода, Баҳодури Қурбон, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор. идомаи ахбор. хоҷагидорони ноҳияи Рашт ба боғдорӣ ки бахши сердаромади кишоварзӣ мебошад таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. бо истифода аз таҷрибаҳои пешқадам боғдорон тавонистанд дар баробари боғҳои анъанавӣ масоҳати боғҳои интенсивиро ба маротиб бештар намоянд. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. дар ноҳияи Рашт зиёда 3000 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият дошта, саҳмдорон ҳамасола аз заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровон истеҳсол мекунанд. самти фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ асосан боғдорӣ, ниҳолпарварӣ, картошкакорӣ, ғаллакорӣ ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро дар бар мегирад. аз ҷумла соли гузашта ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 447 миллион сомониро ташкил намуда, афзоиши маҳсулот ҳамасола ба назар мерасад ки дар ин ҷода сами хоҷагиҳои деҳқонӣ бештар мебошад. ин аст ки истифодаи оқилонаву самараноки ҳар як ваҷаб замин дар шароити ноҳияи Рашт боиси пешрафти иқтисодӣ ва баландбардоштани зисту зиндагонии ҳар як хонавода ба шумор меравад, зеро ягона манбаи даромади мардум асосан аз кишоварзӣ мебошад. аз ҳама беш дар шароити ноҳияи Рашт деҳқонон аз боғдорӣ даромади зиёда мегиранд, зеро шароити маҳал асосан барои рушди соҳа хеле ҳам созгор буда, талабот ба себунок, мурӯд, бодом ва дигар навъҳои меваҳои хусифат хеле ҳам зиёд мебошад. солҳо боз аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Наимӣ аз майдони боғу заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони мева ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро истеҳсол мекунанд. мо аллакай аз майдони боғот аз себои пешпазак ва нок ба бозорҳои шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон 10 тонн меваи хусифат ирсол намудем ва майдони боғоти мо бисёр ҳосилаш имсол хуб аст ва боварӣ дорем ки зиёда аз 100 тонн меваи хусифат ба даст меорем. дар боғи хоҷагии деҳқонӣ ки дар шафати шоҳроҳи мошингарди байналмилалӣ ҷойгир мебошад, даҳо намуди дарахтони мевадиҳанда мавҷуд буда. бо мусоид омадани боду ҳаво ва нигоҳубини ниҳолон аҳли заҳмати хоҷагӣ ҳосили фаровон истеҳсол хоҳанд кард, зеро соли ҷорӣ дар қиёс ба соли гузашта истеҳсоли мева боз ҳам бештар ба назар мерасад. шароити маҳал ва заминҳои мавҷуда барои рушди соҳаи боғдорӣ имкониятҳои зиёде дошта, аҳли заҳмати хоҷагӣ ҷиддуҷаҳд дорад то давра ба давра майдони боғҳои замонавиро аз ҳисоби заминҳои бекорхобида зиёд карда дар таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хусифати истеҳсоли худӣ саҳми арзанда гузоранд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. мавзӯи дигар, соҳаи маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мадди аввал қарор дорад. натиҷа ин аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат муассисаҳои нави таълимӣ бунёд гардида, мактабҳои мавҷуда таъмиру навсозӣ карда шуданд. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Муъминобод гузориш медиҳад. бо дастгирӣ ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи ислоҳоти соҳаи маориф дар амал татбиқ карда сатҳи таълиму тарбия ва донишомӯзии хонандагон беҳтар мегардад. ин гуфтаҳоро дар мисоли муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Муъминобод эҳсос кардан мумкин аст. тавре зимни суҳбат мудири шуъбаи маорифи ноҳияи Муъминобод Саид Муҳаммад Иброҳимов иброз намуд, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ
با مقصد بلند برداشتن سویه دانش خوانندگان و از بین بردن مشکلات جای نشست در نهایت 16 مؤسسه‌های تعلیمی بنیاد و نوسازی کرده شد. مؤسسه ابتدایی رقم 24 که بنای اساسی نداشت در یک منزل استقامتی موقتا فعالیت میکرد. صاحب بنای نو گردیده و مکتب تحصیلات اساسی تبدیل داده شد. بنای مذکور با دستگیری اگنتی خواجگی جنگل نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و صاحبکار رجب علی رجبوف بنیاد کرده شده است. ساکنان از دستگیری دولت حکومت جمهوری تاجیکستان جهت رشد ساحه معارف اظهار قناعتمندی می‌نمایند. باعث افتخار است که در این جشن 30 سالگی استقلالیت ما باز یک صاحب یک مؤسسه پرشکوه زیبا گشتیم. خوانندگان ما به آرزوی دیرینه خود رسیدند. درست برآمدن تعلیم و تربیت از بسیار جهت تیار کردن جوانان با معرفت مساعدت می‌کند، چون که آنها بعد می‌توانند با دانش، مهارت و ملکه خود برای رشد و ترقیات تاجیکستان عزیز خدمت کنند. حکمت الله حسین زاده از ناحیه مومن‌آباد ولایت ختلان برای برنامه اخبار. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعات اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.